салом занҳо ва хоҳрони азиз, умедворам ки хубу тансиҳат ҳастед. Навори имрӯзаи мо хеле кӯтоҳакак мешавад. Мехостам дар навори имрӯза оиди доначаҳои сиёҳи болои бинӣ пайдо мешудагӣ ба шумо маълумот диҳам ва тарзи осони табобати он. Чунки якчанд вақт пеш дар WhatsApp ва дар комментариҳо хоҳиш карданд ки тарзи табобати ҳамин чизро фаҳмона меоям ки гӯям ки ягон хел маҳсулотҳое ки ҳаст ҳамин чизҳоро нест кунад. Дар аввал сар мекунем наворо аз оне ки чӣ сабаб мешавад ки чунин доначаҳо дар болои бинӣ дар поёни лаб пайдо мешавад, яъне ҳамон доначаҳои сиёҳ. Доначаҳои сиёҳи болои бинӣ ва зери лабро бо истилоҳи дигар открытии камидоны меноманд, яъне камидонҳои кушода. Чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, пӯсти инсон аз пореҳо иборат мебошад, яъне аз сурохиҳое ки на ҳамавақт онҳоро дида мешавад. Вақте ки дар организми инсон ягон хел процесс вайрон мешавад ва пӯсти инсон аз ҳад зиёд чарбу ҳосил мекунад, организм наметавонад ки ҳамаи ҳамон чарбуро тоза кунад. аз ҳамин сабаб метавонад ки дар рӯи инсон чорни точки, яъне доначаҳои сиёҳ пайдо шавад. сабаби пайдоишаш бошад чӣ гуна аст, ё ин ки чаро дар организм чунин ҳолатҳо пайдо мешавад. Албатта сабаби якум ин ирсӣ мебошад, яъне агар ки дар оилаи шумо ягон кас бо чунин проблемаҳо гирифтор бошад, аз эҳтимол дур нест ки дар шумо низ ҳамин чиз пайдо мешавад. сабаби дуюм ин тарзи ҳаёти носолим, яъне шумо хӯрокҳое истифода мебаред ки ба организми шумо зарар мерасонад. аз фастфуд, яъне хӯрокҳои серравған, хамирӣ, бирёнӣ истифода мебаред ва организми шумо ҳамаи ҳамин чизҳоро ҳал карда наметавонад, ё ин ки дуруст ҳал намекунад. аз ҳамин сабаб метавонад ки дар рӯи шумо ба ғайр аз чорнаи точки, яъне доначаҳои сиёҳ, инчунин дигар проблемаҳо низ дида шавад. аз ин рӯ агар ки шумо хоҳед ки пӯсти зебо ва тоза дошта бошед, бояд дар аввал тарзи ҳаёти худро дида бароед, яъне тарзи ҳаёти солим баред, истифодаи меваҳои сабзавотҳоро фаромӯш насозед ва хӯрокҳои бирёнӣ, ширинӣ, равғаниро камтар кунед. сабаби сеюм ин стресс. стресс низ метавонад ки ба ҳамин ҳолатҳо оварда расонад. чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, тамоми кори организми инсон аз системаи асаб вобаста аст. вақте ки шумо асабӣ мешавед, дар организми шумо, мақсад дар зиндагии шумо стресс вуҷуд дорад, метавонад ки ба чунин ҳолатҳо оварда расонад. сабаби чорум ин вайрон шудани кори гормонҳо, хусусан гормонҳои занона ва мардона. вақте ки кори гормонҳо вайрон мешавад, инчунин метавонад ки дар организми инсон чорни точки, ба ғайр аз чорни точки боз дигар намуди доначаҳо ё ин ки ягон хел проблемаҳо дар пӯст пайдо шавад. хусусан ҳангоме ки дар занҳо гормонҳои мардонашон баланд мешавад, метавонад ки бениҳоят пӯст равғанин шавад ва доначаҳои зиёде дар пӯст пайдо шавад. инчунин ҳангоме ки гормони эстроген нодуруст кор мекунад ва гормонҳои қадди сипаршакл нодуруст кор мекунанд, метавонад ки проблемаҳо дар пӯст дида шавад. ва ниҳоят сабаби панҷум ин нодуруст истифода бурдани маҳсулотҳои косметикӣ, яъне шумо ҳамон маҳсулотҳое ки ҳамарӯза интихоб кардаед ё истифода мебаред, нодуруст истифода мебаред ё ин ки нодуруст интихоб кардаед онҳоро. аз ин сабаб низ метавонад ки дар пӯсти шумо доначаҳои сиёҳ пайдо шавад. тарзи табобат ё ин ки тарзи нест кардани чунин доначаҳо чӣ гуна аст? якчанд роҳҳои нест кардани чунин доначаҳо мавҷуд аст. якум ин маскаҳое ки дар хона тайёр карда мешавад, яъне бо маҳсулотҳои табиӣ. ҳангоме ки шумо чунин маскаҳоро истифода мебаред, яъне чунин маҳсулотҳоро истифода мебаред, дар якум бор, дуюм бор истифода бурдан аз онҳо ягон хел эффект дида намешавад. барои эффекти онҳоро дидан бояд ки шумо дуру дароз истифода баред чунин намуди маскаҳоро. дуюм роҳи табобат ин протседураҳои косметологӣ. ба онҳо дохил мешавад пилингҳо. чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд ки якчанд намудҳои пилинг мавҷуд аст. ин чизро шумо бо косметологи худ маслиҳат мекунед ва ба шумо пешниҳод мекунанд ки кадом намуди пилинг барои шумо беҳтар аст. дуюм ультразвуковая чистка лица, яъне тавассути ультразвук пӯсти рӯи шуморо тоза мекунанд. ин намуди протседура низ бениҳоят эффекти хуб медиҳад, яъне доначаҳои сиёҳро метавонад ки нест кунад. сеюм роҳи нест кардани доначаҳои болои бинӣ ин маҳсулотҳои косметологие ки дар ҳамаи ҷо мефурӯшанд, яъне дастрас ҳастанд. шумо метавонед ки онҳоро гирифта дар хона бемалол истифода баред. баъзеи онҳо эффективност надоранд, яъне он қадар нишондодҳои хуб надоранд, вале ҳаст намуди маҳсулотҳои косметологие ки бениҳоят нишондодҳои нағз доранд ва аз якум рӯзи истифода бурдан шумо мебинед ки чӣ қадар доначаҳои болои бинии шумо ё ин ки зери лаби шумо
нест шудааст, ба шарте ки онро дуруст истифода баред. Дар навор як чандтоашро барои шумо нишон медиҳам. Метавонед ки бемалол гирифта истифода баред. Пас аз истифода бурдан бояд ки шумо ҳатман маҳсулотҳои косметологиро дуруст истифода баред, яъне правилни уход дошта бошед. Пас аз истифодаи ҳама намуд маскаҳо бояд ки аз болояш боз махсус маҳсулотҳое ки ҳаст онро истифода баред ки дуюмбора пайдо шудани дуначаҳои болои бинӣ камтар шавад. Инчунин ба ғайр аз ин бояд шумо ҳаррӯза уход яъне дошта бошед, яъне ҳамарӯза аз маҳсулотҳое истифода баред ки пӯсти рӯи шуморо зеботар мегардонанд, ҳамон порӯҳое ки ҳаст онҳоро майдатар мекунанд ва намегузоранд ки аз ҳад зиёд дар организми шумо ҳамон чарбу ҳосил шавад, закупорка шавад, доначаҳо зиёд шудан гирад. Якум маҳсулоте ки доначаҳои болои биниро бениҳоят нағз тоза мекунад, ин мана ҳамин маҳсулот аст. Расмашро дар ҳамин навор гузоштам. Метавонед ки аз куҷое ки ба шумо маъқул аст дастрас намоед. Дуюм маҳсулотҳо бошад маҳсулотҳои фирмаи Аравия. Дарҳол мегӯям дар инҷо ки ин ягон хел реклама нест. Ин чизҳое ки шахсан худи ман истифода бурдаам, фоиданокиашро дидам, барои ҳамин пешниҳод кардам. Ҳама намуди маҳсулотҳои Аравия бениҳоят нағз ҳастанд ва фоиданокии нағз доранд. Шумо метавонед ки аз дил хоҳ-ҷоя ин чизҳоро дастрас намоед. Агар ки шумо ягон маҳсулотҳои беҳтарро донед, метавонед ки дар зери ҳамин навор дар комментарияҳо нависед, то ки дигарон аз он маҳсулотҳо бохабар шаванд. Умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. Саломат бошед.